ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Марҷуна Шарипова. дар дораи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ дар шаҳри Душанбе бо маром идома дошта. дар баробари тарҳҳои асосии бунёдшаванда ба ифтихори ҷашнҳои қарибулвуқӯъ ҳамчунин иншооту лоиҳаҳои муҳими иҷтимоӣ дар пойтахти маҳбуб пайваста сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. бо мақсади боз ҳам зебову хуррамгардонии ҳудуди шаҳр корҳои сохтмонӣ дар 7 гулгашт ва 58 майдончаи варзишӣ оғоз шудааст ва то имрӯз теъдоди зиёди ин майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуда. гузориши Нуралии Сафумуддин. бо мақсади боз ҳам ободу зебо гардондани ҳудуди шаҳри Душанбе ва фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинон, имрӯзҳо дар пойтахти мамлакат корҳои сохтмонӣ дар 57 майдончаи нави варзишӣ ва ободонию сабзазоркунӣ дар 7 гулгашт оғоз гардида ва корҳо дар иншооти дигар бо маром идома дорад. шаҳри Душанбе ба як гулгашт, як гулзори биштосои табдил ёфтааст ки албатта дар ин ҷода ташаббусу дастгириҳои бевоситаи сарвари давлат, роҳбарияти шаҳри Душанбе бисёр ҳам саҳми як арзандаву босазое ҳаст ки имрӯз пойтахти азизи мо ба чунин як боғшаҳри зебое табдил ёфтааст. дар ҳудуди шаҳри Душанбе айни замон аз ҳамон 18 адад боғҳои фарҳангию фароғатие ки фаъолият мекунанд, ҳанӯз аз солҳои таъсисёбӣ то ба замони соҳибистиқлолии мо ягон бор таъмиру тармимеро надида буданд. ҳарчанд ки ба ин нигоҳ накарда, лекин онҳо то ҳадди имкониятҳое доштанд, фаъолият мекарданд. албатта ки бо ташаббуси дастгириҳои бевоситаву ҳамаҷонибаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамаи ин муассисаҳои давлатӣ боғҳои фарҳангию фароғатӣ аз навсозӣ карда шуданд. ҳамаи он аттраксионҳои хурду калоне ки дар онҳо гузошта шуда буд, пурра бартараф карда шуда, аз нав насб карда шуданд ки имрӯз дар муассисаҳои давлатӣ боғҳои фарҳангию фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ, муассисаи давлатӣ боғи фарҳангу фароғатӣ Фирдавсӣ пурра аз навсозӣ гарданд. маврид ба зикр аст ки аз аввали сол то ба имрӯз, яъне дар 6 моҳи соли ҷорӣ, дар пойтахт 9 майдончаи варзишии нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. бо мақсади зиёд намудани нави дарахтони нодир дар мавсими тирамоҳи соли 2018 ва баҳори соли 2019 дар 4 ноҳияи пойтахт Исмоили Сомонӣ, Шоҳмансур, Сино ва Фирдавсӣ ба миқдори 7218 бех дарахтони ороишию сояфкан ва бутагӣ аз хориҷи кишвар ворид карда шуда дар мавзеъҳои муқаррар гардида шинонда шудааст. яке аз бахшҳои асосӣ ва афзалиятноки ба он аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад, ин соҳаи маориф мебошад ва баҳри рушди ҳамаҷонибаи он дар пойтахт пайваста чораҳои муассир амалӣ гардида истодааст. 2 соли охир дар шаҳри Душанбе зиёда аз 25 муассисаи таълимӣ бо ҷои зисти зиёда аз 21198 адад бояд сохта ба истифода дода шавад ва дар давраи сипаргардидаи соли 2019 дар шаҳри Душанбе бевосита бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, рақамҳои 18 ноҳияи Фирдавсӣ, рақами 99 ноҳияи Сино ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 6 ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 84 ноҳияи Сино бо сифати баланд сохта ба истифода дода шуданд ва ин имконият медиҳад ки боз ҳам сатҳи сифати таълиму тарбият дар сатҳи шаҳри Душанбе баланд карда шавад. инчунин то оғози соли таҳсили 2019-2020 дар шаҳри Душанбе зиёда аз 8 муассисаи таълимии нав сохта, яъне ба истифода дода мешавад. ин имконият медиҳад ки боз ҳам ҷойҳои нишаст дар шаҳри Душанбе тибқи талабот ба роҳ монда шавад ва имконияту шароит барои дарсомӯзии хонандагон дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шавад. муҳассилини муассисаҳои таҳсилоти пойтахт пайваста дар озмуни олимпиадаҳо фаъолона ширкат намуда сазовори дастовардҳои назаррас мегарданд. боиси зикр аст ки баъди аз оне ки тамоми шароиту имкониятҳо дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе яъне муҳайё карда шуданд, дастовардҳои хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ хеле назаррас аст. аз ҷумла агар соли гузашта дар тамоми даврҳои олимпиадаи хонандагон дар сатҳи ҷумҳурии хонандагони шаҳри Душанбе соҳиби 149 медал гардида бошанд ва имсол ин шумора зиёда аз 236 ададро ташкил медод ки ин дар таърихи соҳибистиқлолии Тоҷикистон бесобиқа аст. инчунин хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт
дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ низ натиҷаҳои назаррасро соҳиб гардиданд. Аз ҷумла танҳо дар 6 моҳаи соли 2019 хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар олимпиадаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ соҳиби 146 медали умуман ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд, ки ин дар сатҳи ҷумҳурӣ натиҷаи беҳтарин аст. умуман шароити рушди иқтисодию иҷтимоии пойтахти мамлакат дар доираи таваҷҷӯҳу дастгириҳои ҳамешагии роҳбарияти давлат ва талошу заҳматҳои пайвастаи шаҳрдорӣ назаррас аст ва иқдомҳои созанда дар ҳама соҳаҳои шаҳри Душанбе мин баъд низ идома дода мешавад. Нуралии Сафомиддин, Баҳодири Қурбон барои барномаи ахбор. таҳкими тадбирҳои созандагии бунёдкорӣ ва татбиқи лоиҳаyu барномаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ба болоравии сатҳи некуаҳволии мардум ва коҳиш ёфтани тафовут миёни шаҳру деҳот заминаи воқеӣ мегузорад. Ба истиқболи 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо дар ноҳияи Деваштичи вилояти Соғ бунёди бештар аз 300 иншооти таъиноти иқтисодию иҷтимоӣ ва маишӣ дошта ба нақша гирифта шудааст. Гузориш аз ноҳияи Деваштич. чун ҳадаф ва маҳаки асосии сиёсати ҳукумати давлати Тоҷикистон фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ ба ҳар як шаҳрванди ҷумҳурист, таҳкими созандагию бунёдкорӣ ва татбиқи силсилаи лоиҳаву барномаҳои азими иқтисодию иҷтимоӣ ба болоравии сатҳи некуаҳволии мардум мусоидат менамояд. Гузашта аз ин таҳкими созандагию бунёдкорӣ ки аз тасмимҳои хайри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад, тафовут миёни шаҳру деҳот коҳиш меёбаду ҳатто дурдасттарин манотиқи кишвар қабои тару тоза ба бар мекунад. Чунончи ҷиҳати истиқболи сазовори 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо дар ноҳияи кӯҳистони Деваштич бунёди бештар аз 300 адад иншооти гуногун ба нақша гирифта шудаасту имрӯзҳо тадбирҳои бинокорӣ дар ноҳия муташаккилона ҷараён мегирад. дар ҳамаи иншоот ва биноҳое ки сохта шуданд, сохтмон бомаром идома дорад. Якчанд биноҳои маъмурӣ, аз он ҷумла бинои маъмурии адлияи ноҳия, андози ноҳия, молияи ноҳия низ сохтмонаш дар рӯзҳои наздик ба охир расонда мешавад. дар як вақт дар асоси нақшаи генералии маркази ноҳияи Деваштич шаҳраки Ғончӣ корҳои ободонӣ ва чароғонкунии кӯчаҳои марказии шаҳраки Ғончӣ низ бомаром идома дорад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич ҷиҳати рафъи мушкилоти иқтисодиву иҷтимоӣ ба баланд бардоштани сатҳу сифати рӯзгори мардум ва истиқболу гиромидошти 30 солагии истиқлолияти давлатӣ нақшаи махсуси қабл аз ҷашниро таҳия намуда тадриҷан онро амалӣ низ мегардонад. дар ин замина дар ҳудуди ноҳия бунёди 10 муассисаи таълимӣ, 15 адад муассисаи табобатӣ, 31 адад толори варзишӣ, 64 адад толори ҳусн, 1 боғи фарҳангиву фароғатӣ, 15 адад ҳаммому 10 адад марказҳои хизматрасонӣ ва бештар аз 70 адад иншооти дигари иқтисодӣ иҷтимоӣ дар назар аст. дар ҷамъияти шаҳраки Ғончӣ зиёда аз 42 сохтмону иншоотҳои сохтмонӣ ба нақша гирифта шуда, айни ҳол 10 иншоотҳо ба исбот дода шудааст. таҳкими маъракаи созандагию бунёди иншооти ҷашнӣ дар ноҳия тибқи нақша бидуни мушкилот идома меёбад. дар ноҳияи Лахш бо ташаббуси созандаи ашхоси саховатпеша бинои нави беморхонаи минтақавӣ ба истифода дода мешавад. бунёди ин муассисаи тиббӣ бо сарфи маблағҳое ки барои сафари ҳаҷ аз ҷониби ин ашхос пасандоз шуда буд анҷом дода мешавад. гузориши Ригули Маҳмуд аз ноҳияи Лахш. аз оғози сохтмони бинои беморхонаи минтақавӣ ҷамоати деҳоти муксӯи ноҳияи Лахш 1 сол сипарӣ мешавад. дар ин муддат бинокорон бо кӯмаки аҳолии деҳот аз ҳисоби маблағҳои барои ҳаҷ пешбинишудаи шахсони саховатманд корҳои сохтмониро дар бинои беморхонаи минтақавӣ иборат аз 17 ҳуҷра бо сифати баланд ба итмом расониданд. инак мушкилоти мардуми ҷамоати деҳоти муксӯ бо кӯмаки шахсони саховатманд то андозае ҳалли худро пайдо кард. зеро деҳоти зикргардида аз маркази маъмурии ноҳияи Лахш дар масофаи 67 километр дур ҷойгир буда бештари беморон барои табобат бо мушкилӣ ва хароҷоти зиёде ба беморхонаи марказӣ меомаданд то саломатии худро барқарор кунанд. дар баробар ин аҳоли ҷамоати деҳоти муксӯ беш аз 12 000 нафарро ташкил намуда шумораи зиёди маҳалҳои аҳолинишин дар маҳалҳои дурдаст ҷойгиранд ки ҳангоми расонидани кӯмак ба беморон гирифтори касалиҳои гуногун набудани нақлиёти ёрии таъҷилӣ боиси мушкилии рафту омади табибон мегардад. мардум аз сарфу харҷи беҳуда даст кашида маблағҳои худро оқилонаву самаранок дар корҳои ободонии маҳалли зисту деҳот сарф карда истоданд. дар давоми 6 моҳи соли ҷорӣ аз ҳисоби маблағҳои ҳаҷи шахсони саховатманд, хайрхоҳ, иншоотҳо аз қабили
беморхона, пули пиёдагузар, хати оби нӯшокӣ ва 8 километр роҳҳои маҳаллӣ таъмир карда шудааст. марҳила ба марҳила амалӣ шудани ҳадафҳои созандагӣ ва бунёдкории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аслан бо мақсади рушди деҳот ва зиндагии шоистаи мардум равона шудааст, то ин кишвари биҳиштосо тоҷикистони азизамон боз ҳам ободу зеботар шавад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи лахш. дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри исфара шӯъбаи шиносномадиҳӣ фаъол карда шуд. ин шӯъба бо шароити мусоиди корӣ метавонад мушкили бештар аз 32 000 аҳолии ҷамоати деҳоти ворухро дар самти саривақт гирифтани шиноснома осон намояд. гузориши ҳамкорони мо. ба хотири дастрасӣ пайдо кардани аҳолӣ ба хизматрасониҳо ва саривақт гирифтани шиноснома дар шӯъбаи шиносномадиҳии деҳоти ворухи шаҳри исфара дар доираи дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, хусусан сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, вазорати корҳои дохилии мамлакат дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавиро дастрасу насб кард ки ин иқдом имконият дод минбаъд шаҳрвандон дар ҳудуди ҷамоат шиносномаро дастрас кунанд. гузашта аз ин онҳо барои гирифтани ҳуҷҷати мазкур ба деҳоти чоргӯи шаҳри исфара мерафтанд ки чунин вазъият боиси талафи бештари вақту сарфаи зиёдатӣ мегашт. бо роҳандозии ин тадбир аҳолӣ минбаъд метавонанд саривақт ва бемамоният шиносномаро дар ҳудуди деҳот дастрас кунанд. мутахассисони маҳаллӣ бошанд аз курсҳои омӯзишӣ гузашта соҳиби малакаи хуби кор бо дастгоҳҳои корианд. то имрӯз халқи ҷамоати деҳоти ворух барои гирифти шиноснома ба ҷамоати деҳоти чоркӯ ки аз инҷо 20-25 километр роҳро тай менамуданд, ин мушкил аллакай пасар шуд ки рӯзҳои зимистон ё ҳавои гарм халқи мардум бо азоб ин роҳро тай мекарданд. албатта имрӯз халқи ҷамоати ворух аз ин иқдоми неки асогузор вақти миллӣ бисёр шод мебошанд. ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри исфара 32 573 нафар аҳолӣ дорад ва роҳандозии чопу дастраскунии шиноснома дар дохили деҳот мушкилоти чандсолаи ин аҳолиро пурра бартараф кард. барои омодасозии шиносномаҳо муосиртарин дастгоҳҳои корӣ ки бо сифати баланд ва мутобиқ ба меъёрҳои муқаррар гарда ҳуҷҷати мазкурро омода мекунанд дастрас гардидааст ва қисматҳои иловагии дастгоҳ барои гирифтани изи даст, имзои электронӣ ва таҷҳизоти аксбардорӣ таъмин мебошад. дар деҳаи ворух шӯъбаи шиносномадиҳӣ ба фаъолият оғоз кард. ин ҳам як ғамхории бисёр нағз барои сокинони ҷамоати деҳоти ворух аст. раванди шиносномадиҳӣ дар шӯъбаи мазкур тибқи муқаррароти муайян гардида сурат гирифта ҳамарӯза барои гирифтани шиносномаи нав теъдоди зиёди шаҳрвандон ба ин ҷо муроҷиат мекунанд. бояд тазаккур дод ки дар доираи нақшачорабиниҳои ҷашнӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳоти ворухи шаҳри исфара барои фароҳам овардани шароити мусоид ва дастраскунии хизматрасониҳои гуногун ба аҳолӣ боз дигар тадбирҳо дар бахшҳои гуногун рӯй дастанд ки марҳила ба марҳила амалӣ хоҳанд шуд. мавзӯи дигар дар ноҳияи айни даври ниҳоии фестивали оши палов ҷамъбаст гардид. дар фестивал аз ҳар ҷамоати деҳот ва шаҳраки ноҳия ошпазон иштирок намуданд. гузориши ҳамкорони мо. имрӯз дар боғи назди чойхонаи маркази ноҳияи айне ки идона ороста шуда буд, сокинон ва меҳмонон бо шодиву фарах аз кишвари маҳбубу соҳибзиқлол ба фестивал озмуни оши палов ҳозир шуданд. дар саросари мамлакат фестивали оши палов ҳамасола бо мақсади ташвиқу тарғиби фарҳанги зебопарастӣ, эҳё ва рушди анъанаю суннатҳои мардумӣ, инчунин муаррифии ҳунарҳои миллӣ ба ҷаҳониён баргузор карда мешавад. боиси ифтихор аст ки оши палови тоҷикӣ бо пешниҳоди ҳукумати кишвар дар ҷаласаи 11-уми байнидавлатии ЮНЕСКО оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддӣ ки аз 28 ноябр то 2 декабри соли 2016 дар шаҳри Адис Абебаи Эфиопия баргузор шуд, дар феҳристи репрезентативии ЮНЕСКО расман сабт гардид. даври ноҳиявии фестивали оши палов дар ноҳияи айнӣ бо мақсади муаррифӣ намудани фарҳанги дастурхондорӣ, тарғибу ташвиқи ҳунари ошпазӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва арзгузорӣ ба мероси фарҳангии халқи тоҷик дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ баргузор шуда, дар он беҳтарин ошпазҳо аз 8 ҷамоати деҳоти ноҳия ҳунари пазандагии худро пешкаши сокинон ва меҳмонон гардониданд. аз ҳунари пазандагии ошпазони ҷамоатҳо инҷо дидан кардем ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки барои тақвият додан ва барқарор кардани ҳунарҳои мардумӣ ва анъанаҳои миллӣ ин фестивал бозгӯ мешавад. тибқи низомномаи фестивал намояндагони ин 8 ҷамоати деҳот ва шаҳрак аз рӯи 5 номинатсия
بهترین آشی پلو، بهترین دسترخوانی آشی، دستانی ماهر، آشخوری بهترین و اشتراکچی فعال شرکت نموده هر کدام با اسلوبی خاص آشی پلوی آماده نمودهشان را به هیئت حکمان و مهمانان پیشنهاد نمودند. برای نتیجه گیری از این چاره‌بینی فرهنگی هیئت حکمان که از کارشناسان و متخصصان عبارت بودند از روی مقررات و مهارت آشپزان و سطح و صفت آشی پلوی از جانب آنها آماده گردیده بهاگذاری نمودند. میان شرکت کنندگان ساکن جماعت دهات انزاب خانزاده اکبر و یگانه بانوی آشپز معرفی شد که با پیشنهاد آشی پخته‌اش در بخش بهترین آشی پلو سزاوار جای اول و راحت به دور ولایتی گردید. از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه عینی با غالب فستیوال دیپلم و مکافات پولی همزمان به برندگان بخش‌های دیگر سپاسنامه و مکافات‌ها تقدیم کرده شد. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. خیر، سلامت باشید.